салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи Набиҷон Пирматов, яке аз ҳунармандони маъруфи тоҷик ҳарф хоҳем зад. Набиҷон Пирматов ё худ иҷрокунандаи нақши Рустам дар филми Арӯси замонавӣ қисми 1 ва 2 яке аз чеҳраҳои ҷавон ва шинохта дар соҳаи санъат ба шумор меравад. маҳз бо офаридани филми Арӯси замонавӣ ӯ ба ҷодаи санъат ворид гашта дар як муддати кӯтоҳ шӯҳрат ва мақоми ба худ хосро касб намуд. Набиҷон Пирматов 17 декабри соли 1989 дар шаҳри Қурғонтепаи вилояти Хатлон чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. пас аз хатми таҳсил дар муассисаи таҳсилоти миёна ӯ ба факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дохил шуда, онро соли 2012 хатм намудааст. Оиладор, соҳиби як фарзанд. агарчанде ки Набиҷон дар соҳаи санъат таҳсил накарда бошад ҳам, вале дар таҳияи филмҳои хуб ва ҷолиб тавонист ки муваффақ шавад. филмҳои таҳия намудаи ӯ Арӯси замонавӣ соли 2015 қисми 1, Аз ман марав 2015, Арӯси замонавӣ қисми 2 2016, Ҷавонони замонавӣ 2017, Домоди замонавӣ 2018 сабки ба худ хосро доро буда, дар муддати кӯтоҳ дорои васеъи тамошобинонро фаро гирифтааст. айни замон Набиҷон ба таҳия ва омода намудани силсилафилми ҷадиди худ Ишқ Пул Душанбе машғул аст ки аллакай чандин қисматҳои он дар канали ютуби Замонавӣ медиа нашр шуда истодааст. сабти филми Домоди замонавӣ дар шаҳри Анталия, Туркия, Душанбе ва Хуҷанд сурат гирифтааст. нақшҳои асосиро дар филм Набиҷон Пирматов, Фаризаи Илҳомзода, Лутфулло Давлатов, Моҳипайгарёрова, Зульфия Содиқова ва дигарон офаридаанд. муаллифи филмнома ва коргардон худи Набиҷон Пирматов мебошад. ҳамчунин продюсери филм Зулола Нарзиқулова, наворбардор таҳиягар Бахтовар Сафаров, танзимгар Бахтиёр Қосимов ва композитор Фарҳод Зокиров мебошад. давомнокии филм 1 соату 40 дақиқаро ташкил медиҳад. ин филм низ дар шабакаҳои ютуб дастраси ҳамагон мебошад. сабаби сабти филми Домоди замонавиро Набиҷон Пирматов дар дархости зиёди мухлисон дониста иброз дошт ки вақте мо филми Арӯси замонавӣ қисми 1-2ро пешниҳод намудаем, мардум мепурсанд ки филми Домоди замонавӣ кай мебарояд. ман ҳам тасмим гирифтам ки филми навбатии худро бо ин ном пешниҳод намоям ва аз ин сабаб филми Домоди замонавиро сабт намудем. яъне таҳияи ин филм бо дархости мардум сурат гирифт ва боварӣ дорем ки писанди тамошобинон мегардад. филми Домоди замонавӣ асосан дар жанри ҳаҷвӣ наворбардорӣ шудааст. умуман филм пур аз саҳнаҳои шавқовар ва ҷолиб аст. Набиҷон Пирматов зимни суҳбат гуфт ки санъати синамои миллӣ пас аз 4-5 сол боз ҳам беҳтар мешавад. душвориҳо ҳам дар соҳа мавҷуд аст, аммо барои ман душвориҳои синамо як азоби ширин аст, гуфт Набиҷон Пирматов. аслан филмбардорӣ ин машғулияти дӯстдоштааш аст. зимни суҳбат гуфт ки ман мехоҳам ки баҳри баланд бардоштани синамои тоҷик ҳиссагузор бошам. оянда нақша дорам ки дар хориҷа оид ба ихтисоси актёр ва режиссёр таҳсил намуда филмҳои беҳтаринро таҳия намоям. дар интихоби ин соҳа аз хонавода падару модараш зид буданд. ҳоло бошад онҳо аз кори фарзандонашон розӣ ҳастанд. соли ҷорӣ аз ҷониби ин синамогари ҷавон силсилафилми наву ҷадид дар шабакаҳои иҷтимоӣ, алалхусус дар ютуб канали Замонавӣ медиа пахш гардида истодааст. ин силсилафилм аллакай 14 қисматаш наворгирӣ шуда, ҳоло қисматҳои баъдиаш наворгирӣ шуда истодааст. номи сериоли тоҷикӣ Ишқ Пул Душанбе мебошад. ин филм ҷолиб буда, бинандаро ба худ ҷалб менамояд. оё ба шумо ин филм писанд аст? агар ҳа, дар комментария навишед ва андешаи худро бобати филм гузоред. оё филм ба шумо писанд аст? 다른 카, 거품 카, 톱 카, 제법분도 함이 따라 들어마dım ай пешин буромад ҳамид даста. дар ин ҷода ба синамогари ҷавон Набиҷон Пирматов муваффақият таманно намуда бо бинандагон хайру хуш мекунем. хайр азизон, лайк ва подделисияро фаромӯш накунед.